моҳи сентябр оғоз мешавад. андозбандӣ. мо дар ин масъала видео карда будем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. имрӯз якчанд информатсияҳои нав пешкаши шумо мегардонем. бо диққат видеоро тамошо кунед. умедвор ҳастам ки ҳаматон ида хуб гузаронден ва як бори дигар ба ҳаматон иди қурбона муборакбод мегӯям бародарони азиз. нафаре ки дар Москва мехоҳем пеши стоматологи тоҷик бурен, номерое ки мебурад дар ҳамин номеро занг бизанен. духтури дандон тахфиф сардодагия бо нархи арзон проблемаҳои дандонои шуморо мегира ҳал мекунад. андозбандии амалиётҳои ҳамёнҳои электронӣ моҳи сентябр оғоз мешавад. дар байни мардум як гап паҳн шудагӣ буд ки барои перевод кардан аз карта андоз мегирад ва ин барои нафарҳое ки соҳибкор нестанд тааллуқ надорад. яъне ки касе ки соҳибкор мақсад соҳибкори инфиродӣ ба қайд гирифтагия ва ба ҳамиё тааллуқ дорад. ба шаҳрвандони оддӣ мегӯем перевод кардан ягон намуд андозбандӣ намешавад. дар ин бора оҷонсии навоварӣ ва фановариҳои кишвар иттилоъ дода гуфтааст, ҳоло корҳои ташкилӣ ва фаҳмондадиҳӣ вобаста ба татбиқи лоиҳаи озмоишӣ дар самти андозбандии соҳибкорони инфиродӣ баро монда шудааст. хеле ки мо гуфтем ба соҳибкорон дахл дорад, соҳибкороне ки ҳуҷҷат доранд. пас аз анҷоми корҳои шарҳдиҳӣ амалисозӣ лоиҳа аз 1 сентябри соли 2026 пешбинӣ мегардад ва қувваи қонунии худша пайдо мекунад. барои амалиётҳои тиҷоратӣ ва соҳибкорӣ меъёри андоз дар ҳаҷми 3% ҳамзамон бо дар назардошти талаботи қонунгузорӣ дар мавриди ин раванд пайгирӣ карда мешавад. ин ниҳод аз истифодабарандагони ҳамёнҳои электронӣ хостааст ки воситаи пардохти электрониро бидуни хавф ва нигаронӣ фаъолона истифода баранд. мақсади гап ки истифода бурдан бигирен бе ягон хавфу бе ягон андозбандӣ. мо дар ин масъала видео карда будем ва боз информатсия баромад ки барои нафарҳое ки соҳибкори инфиродӣ ҳастанд аз 1 сентябр аллакай сар мешавад. як информатсияи дигар бародарони азиз. пардохти нафақаи беш аз 14 000 шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон муваққатан қатъ гашт, яъне времени манъ шуд. аз оҷонсии бимаи иҷтимоӣ ва нафақаи кишвар сабаби онро ба шиносоӣ нашудани шахсияти нафақагирон рабт дода гуфтаанд ки танҳо пас аз гузаштани нафақагир аз ба қайдгирӣ пардохти нафақаи онҳо аз сар гирифта мешавад. ёдовар мешавем ки аз нимаи дуюми моҳи ноябр дар кишвар аз навбақайдгирӣ ё шинохти чеҳраи нафақагирон шурӯъ шуд ва бояд то охири моҳи март ба анҷом мерасид. ҳар як нафаре ки нафақа мегирад бояд аз сари нав рафта хача ба қайдгирӣ кунад, яъне ки бигем аз наздик суҳбат мегзаронад бо дальши ҳамон нафақае ки мегирифт гирифтан мегирад. бародарони азиз, ҳибад информатсияҳои нави имрӯзаи мо хостем ки ба маълумоти шумо бирасонем. то видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.